ба Федератсияи Россия омадам. Бо фармони президент раҳо баста шуд. Маро аз кор озод карданд. Ман чӣ кор кунам? Билетча арзон кунанд. Як ойлик як билет намешавад. Через посольство сарфарош намерад. Чӣ хеле билет бигирем? ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагӣ буден. Пеш аз саволҳоро ҷавоб додан ба шумо хотиррасон мекунем ки бисёри саволҳо дар мавзӯи парвозҳо ва дар мавзӯи рейсҳои чартерӣ ки боз аз нав ба қайд гирифта шуданд дар ҳамин мавзӯъҳо буд. мутаассифона ба ин саволҳо мо ҷавоб намегардонем, чунки видео кардагием. Даромада видеоҳои пештараи моро тамошо кунед ва саволҳои ҷавоб мегардонем. Пеш аз комментарияҳоро хондан як хабари дигара пешкашиш ҳамаи тамошобинон мегардонем ки хабар мутобиқат дорад, тааллуқ дорад ба ҷумҳурии Узбекистон аз сари нав ба кор даромадани метроҳош. Яъне ки пас аз 5 моҳе ки дар ҷумҳурии Узбекистон ҳама фаъолиятҳош қатъ гаштагӣ буд, боз аз нав дубора метроҳош ба кор даромаданд. Лекин дар инҷа бояд қонуну қоидаҳои бемориро риоя кунанд шаҳрвандон. Ҳар шаҳрванде ки ба вориди метро мешавад, температураро месанҷанд. Агар ки аз 37 температураш боло бошад, албатта ки ба даруни метро роҳ дода намешавад. ва боз дар инҷа қайд кардан мумкин аст ки ҳар нафаре ки вориди метро мешавад бояд масофаи худша байни шаҳрванди дигар риоя кунад ва ҳамчунин дар чеҳраш ниқоб доштагӣ бошад. ин буд хабар оиди метроҳо дар кор даромаданаш дар ҷумҳурии Узбекистон ва шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. салом нависай. Бародарону хоҳарони азиз, ҳар хел хабарҳо ба бовар накунем. Ман ҳамчун коргари байни ширкатҳо гуфтанем ки кушода шудани границаҳо маълум нест. Ягон хел фармон тасдиқ нашудааст. Умедворем ба тоҷикӣ фаҳмонда бошам. Умед Ваҳоб нависай. Ака, ман аз ғайр аз канали ту ба ягон таи дигар бовар надорам. Худо кунад ки ягон гапи хабар нашавад. Раҳмат ки ин хабарро ба мо расондед. Ба гапҳои ҳар хел беақл аҳамият натен. Дар куҷое бошен саломат бошен. Худованд ҳамавақт нигаҳбони шумо бошад. Худованд низ шуморам ҳифз кунад. Нурик Тиҷей навистай. Салом алайкум акай Сорбон. Ман тарафдори шумо, лекин кушода намешавад. 11 август буд, бо 15 шид, ина бо 1 сентябр шид. Дурӯғай акай. Холиқова нависай. Ассалому алайкум акай Сорбон. Мухлиси барномаҳои шумо, бениҳоят бовар дорам. Дар бораи 55 рейси чартер гап занед. Рост аст ё дурӯғ? Нархи билет ва кадом одамонро мебаранд ва билетро аз куҷо харидорӣ кунем? Ман аз Санкт Петербург медонам ки ин хабар да ҳама муҳим мебошад. Касе розӣ бошад, лайк монад. Нархҳои билет мутаассифона ман гуфта наметавонам, чунки ҳар кас қайд мекунад, билета ҳар намуд сумқати харидорӣ мекунанд ва нархи Аник ба ҳамин хотир ман гуфта наметавонам. ва дар бораи 55 рейси чартерни албатта ки ҳақиқат дорад. аз 16 август то 31 август 55 рейс дар назар аст ва ҳар рӯзе агар ҳисоб кунем аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон 4 рейс ба қайд гирифта шудагиай ва аз куҷо билета харидорӣ кунен? Аввалан шумо бояд ба сафоратхона муроҷиат кунен ва баъдан ба шартномаҳое ки сафоратхона пешкаш кардагиай мутобиқат кунен. Агар баъдан шуморо мақсад аризатона қабул мегардонану ба шумо мегӯянд ки кай ва аз куҷо билети худтона харидорӣ кунед. Ком нависай. Дар Тоҷикистон все равно барои ваксина тағабозӣ мешавад. Тимболи шумораи ваксина маҳдудият доштааст. Ба дасти мардуми оддӣ намерасад. Ҳамаро Аллоҳи меҳрубон аз ин балои вабои аср нигаҳбон бошад. Ҷамшед Ҷураев нависай. Салом Сорбон. Меган дар Тоҷикистон касал омадай. Барои кӯдакҳо ҳамин гап ростай ё ки не? Ҷавоб гардон. Меган дар Тоҷикистон бо карантин мешавад. Ростай ҳамин гапҳо? Бародари азиз, ҳози марам барномаҳома ҳамихе ба меган агар бигзаронам, мумкин ки ҳама мара дашнома нобоварӣ кунад. Мардум ҳар чиз аз пеши худаш гуфтан мегирад. Ба ин меган зиндагӣ кардан дар кор нест бародар. ҳар чизе ки дар шабакаҳои телевизиониву дар
ахборотҳои ҳукуматӣ биромад пешкаш шид ба ана ҳамун чизҳо то бовар бошен ҳамун чизҳоро бовар бикунед. Соҳибназар нависад: салом алайкум, агар дар 27 сола бошӣ ва боз як фарзанд дошта бошӣ, хизмат мебаранд ё ин ки не? Аллакай аз хизмати ҳарбӣ озодӣ бародар. Самиев нависад: медони ваксина чӣ кор мекуна одама? Як доф фикр кун, бо мардума тавсия мети ваксина бизананд, мардум ихид кишия ба номи Аллоҳ ҳушёр бошен, мардана ба кала гирену ваксинара не. Хай ту ваксинара истифода набар бародар, мубориза бибар бар зидди унаму вирус. Давидов нависад: чокади сорбон бериш баромад кадисти, ҷаримат кардан бародар ё ки иҷозат надоданд? аввалан ки ман ягон кас иҷозат намепурсам барои видео кардан ё ки барои бариш гаштану бериш гаштан ва баъдан ки ягон кас мара ҷарима накарда. Як каси дига нависад ки ассалому алайкум, чӣ ҳол дорӣ ака? саломатиёт хубай ака? комментҳои мара бихон, кай Тоҷикистон ба Россия рафта мешава? Аниқ нашидай? ҳамон ҳолате ки раисҳои доимӣ кушода шуд, баъд аз Тоҷикистон мерай ба Россия. Абдулло Раҳмонов нависад: салом алайкум ака, аниқаш кай кушода мешава роҳҳо? мо бояд равем Россия. Ман як зан ҳастам, ҳамроҳи шавҳарам бояд равем. ҷои корамонро аз даст натиҳем, ягон илоҷаш нест. агар шумо пештар рафтан ки бихоҳем шаҳрвандии Россияро дошта бошем, ба тариқи Федератсияи Россия посолстваш метавонед рафта, ва агар ки шаҳрвандиша надоштагӣ бошен, то раисҳои доимӣ кушода нашава рафта наметавонед. Ҷумаев нависад: салом ака, ман аз занам ҷудо шудани ҳардмон дар Федератсияи Россия метавонем заявление нависта ҷудо шавем. Ростша гӯед пешакӣ ҳазор раҳмат, умратон дароз шавад ва ҳама орзуҳотон расад. Илтимос бародарои азиз, ҳамин комментарияро менависен, як бор хитоб бихонен, баъд ҳамонро мақсад ба ма равон кунен. дар Россия бошен ба тариқи давернес метавонен акди никоҳтона бекор кунен, яъне ки шумо зану шавҳар дар Россия мехоҳен ки якдигарӣ ҷудо бошен, загстона ҷудо кунен. Шумо метавонед ба номи падар ё модар ё бародартон давернес рӯй кунен. аввалан ариза менависен ва баъдан боз аризаи давернес ки мақсад ба номи падар ё ки ба номи модар, ва баъдан аризаи шумо ба суд ки меравад, суд шуморо файрод мекунад ва дар ҳолати набудани шумо анамун ҳуҷҷате ки шумо рӯй карден давернес аз ба ҷои шумо падар ё модартон ё бародартон ё хоҳартон метавонад барова дар суд иштирок кунад. Раҷабов нависад: акай сорбон раҳмат барои суханҳои беҳтарин, сару либос беҳтарин, шумо да ҳамин хел костюму бурук мезеба, чунки шумо юрист. як галстуки дигар овезон мекардем, боз ҳам беҳтарин мешуд. ин навиштаҷот аз номи додари ғарибат аз шаҳри Екатеринбург. бародарои азиз, ҳаво камтар гарме, вале костюм бурук пӯшида намешава ҳар рӯз, ба ҳамин хотир камтар салқин кунад. Абдусамад нависад: ассалому алайкум ака, беҳтарин идома додан гиред. мо ҳамин хабарҳоро мешунавем, хело хушҳол мешавем. агар шумо ҳамин хабарҳоро ба мо пешкаш накунед, мо кофта мегардем. хела беҳтарин гапи ҳар хелоро гӯш накунед. касе намефурад, гӯш накунад. ба ман маъқулай гӯш мекунам. мо дар ӯ видеомон қайд кардем ки мо ҳамин хабарҳоро пешкаш кунем, оё ҳо ё ки не. ба ҳамин хотир тарафдори шахсҳои зиёданд ки мисол розигии хичона баён кардагиянд хабарҳоро ба мо пешкаш бигардон гуфта, чунки бисёре аз нафарон боз мегӯянд дар бораи парвозҳо ва рейсҳо ё границаҳо кам видео бикун. ба ҳамин хотир мо пурсидем ки оё дар ин бора видео кунем ё ки не. қариб ки 90% комментарияҳо розигии хичона баён карданд ки ҳамин гуна видеоҳо пешкаш карданд. раҳматулло нависад: ассалому алайкум бародари азиз, ман як савол дорам, ҷавоб диҳед, зарур аст. ман дар бунгоҳи тиббӣ кор мекунам, рухсати меҳнатӣ гирифтам 3 моҳа. ба Федератсияи Россия омадам, бо фармони президент раҳо баста шуд, маро аз кор озод карданд. ман чӣ кор кунам, ба куҷо муроҷиат кунам? ман ҳоло дар Россия, ба ман маслиҳат диҳед. дар ҳолате ки шумо рухсати меҳнатӣ гирифтен, аз кор рафтем ба сафари меҳнатӣ ба Федератсияи Россия, бу дар рафта расидани шумо роҳҳо баста шудан бо сабаби ҳамин беморӣ. дар ин ҳолат бояд шумо аз кор озод карда нашавед, чунки дар иҷа сабаб бесабаб нест, сабабҳои узрнок пешбинӣ шудагиаст. ва дар ҳолате ки агар шумо баргаштем ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва бихоҳем боз аз сари нав мақсад кору фаъолиятитона идома битен, дар ин ҳолат метавонен ариза пешниҳод кунен ба ҳукумати ҳамун ноҳиятон, ба ҳукумати ҳамун шаҳртон, ба ҳамун ҷое ки шумо зиндагӣ мекунед. миралӣ одинаев нависад: ҳамин билетҳои чартерни рейсҳоро билетча арзон кунанд, як ойлик як билет намешавад, через посольство сарфарош намерад, чӣ хеле билет бигирем.
билет арзон кунӣ ё қимат кунӣ дар дасти ман мебуд. Агар мага таҷик шоу нависта кадом китоба бихонем ки ҳуқуқи худмона донем, ин китоб дар плей маркет ҳам боша, номуша бинависен. албатта китобҳои ҳуқуқӣ дар плей маркети телефон бисёр аз ҷумла китоби ҳуқуқи инсон ҳастанд. баъд китоби назарияи давлат ва ҳуқуқ ҳастанд, таърихи давлатҳои мамлакатҳои хориҷӣ ҳастанд ва баъдан кодекси ҷиноятӣ, кодекси гражданӣ, кодекси маъмурӣ, мақсад китоби гаӣ ҳастанд. анамин чанд китобҳое ки ман номбар кардам, ҳамин китобҳоро тавсиятон метавонед бихонен, хеле илми ҳуқуқитона зиёд мекунад. мусаллам давлатов нависаем бародар ҳама дар ҳамин тангдастгирии мардум истифода бурда пул кор карда истодаем. ахборҳои шумо медиҳед, мо пешакӣ шунидаем. дар ин ҳамҷа 465 та комментария, дар байни ҳамин 465 та яктаам хеле ки ту навистай ма пешакӣ шунидам. 464 таи дигарш ҳамин хабари ма шунидиян ва баъд мақсад ҳисоби мардум мегӯй пул кор кардастай. ҳо мо пул кор кардастем бародар, не ки ки сайти пула нагирифтастем. мо дилшод пардаев нависад, роҳ кушода намешавад, то 2021 касало бисёранд дар больницаҳо, ҳамаш карантин. ин ҳамин одамое ки комментария менависанд, шумо чӣ байна ёро ҳечи намегӯед. агар мо дар видеомон бигем роҳ агар фалон рӯзда вазъият тинҷ боша кушода мешава, анам қадар комментарияҳои ақурат менависанд ки та агиҷо медонӣ ти хеле мекунӣ, леки дар ҳамҷа 50-100 кас ай пеши худаш дар ҳар число менависад ки ин ҳамин число дар роҳ гӯй мешава. значит шумо одамое ки ҳамин комментарияҳоро менависанд, ванга ин ай пеши худтон пешгӯӣ мекунед. сем тиҷей нависад, брат тоғрия дар ҳамин москва ай ғаму дарда сарам гит шидаги ай любой чи нақл кун, афсонаи деви безонтик ҳам нақл кунӣ, всё равно мо тамошо мекунем. инак тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. боз ягон саволи дигар боша метавонед дар поёни ин ҳамин видео бинависен ё ки дар инстаграми ма подписатсия карда саволои худтона равон кунед. дар канали ЮРИСТ обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.